салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ки ҳама тансиҳату саломат ҳастед. дар заминаи бекорӣ ин сабукфикрона ба назар мерасад, то сабуктар гӯем. мутахассисони рус бо маълумоти олӣ ва баъзан 2 нафар дар Россия кор ёфта наметавонанд. баъзеҳо маҷбур мешаванд, ки барои ҷустуҷӯи ҳаёти беҳтар ба хориҷа раванд, ки дар он ҷо хуш намеояд. аммо онҳо талабгор мебошанд ва гарчанде ки лоиҳаи миллӣ ҳосилнокии меҳнат ва дастгирии шуғл оғоз шудааст, саволи боқӣ мондааст: чаро мо ба он вақт ниёз дорем? имзои созишнома дар бораи ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон барои кор дар Русия ногузир буд. баъд Путин гуфт: мехоҳам қайд намоям, ки дар кишвари мо корҳои зиёде анҷом дода шаванд, то тоҷикон, ки ба Русия меоянд, оилаҳои хешовандони онҳо зиндагии арзанда доранд, таҳсил мекунанд, шароити корӣ доранд, худро беҳтар ва бароҳат эҳсос мекунанд. интиқоли пул ба ватан ба иқтисодиёт кӯмаки ҷиддӣ ба иқтисодиёт аст. кишварҳо ва барои оилаҳои онҳо ва пас аз ворид кардани тағйирот ба сарқонун ба мо ошкоро гуфтанд, ки Русия ба мутахассисони ҷавони муҳоҷирон ниёз доранд, азбаски кишвар. ҳамагӣ мегуфтанд, ки муҳоҷироне ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ки маълумоти олӣ доранд ё маълумоти миёнаам доранд, онҳо метавонанд биёянд бо оилаашон зиндагӣ кунанд дар Русия. чӣ хеле ки гуфтанд, баъд аз Россия омадан вазъият хеле хубтар шуда истодааст дар Тоҷикистон, чунки миллиардҳо доллар роӣ мекунанд бачаҳои тоҷикон. ва бинандагони азиз, шумо чӣ хел шудед, ки ягон хел агар вазъият дошта бошад, ҳатман нависад дар комментария, мо ҷавоб хоҳем дод.